салом дӯстон, имрӯз мо дар бораи рӯзгори актёрони филми Доктор Ташриф ҳарф мезанем. Ин филм аз ҷониби студияи Васан Медиа ҳар ҳафта рӯзи чоршанбе бо забони тоҷикӣ тарҷума шуда пешкашӣ мардум мегардад. Доктор Ташриф номи аслиаш Танер Олмез мебошад. қаҳрамони дигаре ки мо ҳамагон мешиносем, яке аз симоҳое ки дӯстдоштанӣ аст, Синем Унсал ҳарф мезанем. Танер Олмез 9 августи соли 1986 дар шаҳри Истанбули Туркия таваллуд шудааст. ҳунарманди турк Танер Олмез бо шарофати хислат ва муносибати оддии ӯ ба зиндагӣ тавонист ки муҳаббати тамошобинони зиёдро ба даст орад. ҷавон бо чеҳраи ҷавони худ нигоҳи духтарони тамоми дунёро ба худ ҷалб кард. дар саҳифаи расмии худ дар Инстаграм ва 1 миллион обуначӣ дорад. оё ин нишондиҳандаи муваффақияти актёр нест? кӯдаки ва наврасии ситораи оянда дар оилаи навозандагон гузаштааст. ҳамаи оилаи ӯ санъат ва мусиқиро дӯст медоштанд. писарак аз хурдӣ аз ҳамсолонаш фарқ мекард. муаллимони мактаб пай бурданд ки бача хотираи пурқуввате дорад ки метавонад ба осонӣ маълумотро аз ёд кунад. бо гузашти вақт писарак истифода бурдани онро омӯхт ва дар назди хешовандонаш ба хондани шеър шурӯъ кард. дар мактаб писарак ба курсҳои вокалӣ шурӯъ кард. ба гуфти худи актёр дар синни мактабӣ ба ӯ насиб шуд ки ба намоиши операвӣ равад. дар наврасӣ бача ба пулкоркунии худ шурӯъ кард. ӯ дар як қаҳвахонаи хурд ба кор даромад ки бегоҳиҳо дар он ҷо ҳунарнамоӣ мекард. дар яке аз ин бегоҳиҳо ӯро пай мебаранд ва ба кор дар театри касбӣ даъват мекунанд. донишҷӯ комилан ба олами театр ғарқ шудааст. Танер оҳиста вале бо боварӣ ба орзуи худ наздик шуд. дар баробари театр бача дар институт таҳсил мекунад. кор ба ҳеҷ ваҷ ба ӯ имкон намедиҳад ки дар таблиғот, барномаҳои телевизионӣ ва намоишҳои театрӣ нақш бозад. ӯ тавонист аввалин нақши филмии худро дар силсила филми Бозори пӯшида иҷро кунад. гарчанде ки ин нақши эпизодӣ буд, актёр онро аввалин кинои худ медонад. каме баъдтар қаҳрамони мо пешниҳод мекунад ки ба кастинги филми нави Татар Рамазон омад. ин навор ба бинанда дар бораи қаҳрамони миллии турк қисса мекунад. бо шарофати ин лоиҳа Танер таҷрибаи зиёде андохт. соли 2019 вай дар сериали Доктор Ташриф нақш офарид. Танер дар нақши Доктор Ташриф ки гирифтори бемории нодири синдроми Савант аст, нақш офаридааст ки бо сабаби он мағзию назар ба одамони оддӣ тавонист кор карда метавонад. ин ба ӯ кӯмак мекунад ки қарорҳои дуруст қабул кунад ва одамонро аз марг наҷот диҳад. ҳаёти шахсии Танер Олмез аллакай ба тарзи зиндагии худ одат кардааст. аз ин рӯ ӯ ба бисёр ҷиҳатҳо худро инкор намекунад. ба гуфти ӯ барвақт аст ки сарнавишти худро ба зане пайваст кунад. бо ҳамкорон дар филмҳо ӯ бештар рафтори ошиқона мекунад, аммо ошиқ шуданро дӯст намедорад. аксар вақт актёр дар якҷоягӣ дӯстон мешинад ва дӯст медорад ки якҷоя бо дӯстонаш бошад. қаҳрамони дигаре ки мо ҳамагон мешиносем, яке аз симоҳое ки дӯстдоштанӣ аст, Синем Унсал ҳарф мезанем. Синем Унсал соли 1993 дар шаҳри Измири Туркия таваллуд шудааст. Синем пас аз гирифтани маълумоти ибтидоӣ имтиҳонҳоро бо муваффақият супорида ба факултети адабиёти мусиқавии донишгоҳи Эскишеҳри Османғозӣ дохил шуд. духтар пас аз хатми донишгоҳ ба Истанбул кӯчид. Синем ҳамеша орзу дошт актриса бошад ва ба омӯзиши актёрӣ дар курсҳои хусусӣ ва театрҳо шурӯъ кард. пас аз хатм Синем нақши Гулсумро дар Ишқи сиёҳ ва сафед бозид. соли 2017 вай ба ҳайси ҳунармандон дар филми бисёрқисматии Зуҳра ҳамроҳ шуд. соли 2018 вай дар сериали Духтар Севҷи Гунаҳро бозид. соли 2019 вай дар наворгирии силсила филми Доктор Ташриф ширкат варзид. дар филм чун ҳунарманди маъруф ба монанди Танер Олмез, Озге Оздер, Онур Туна ширкат варзиданд. ҳаёти шахсии Синем Унсал мувофиқи маълумотҳои Синем ӯ дӯстдошта надорад. дар бораи ҳаёту рӯзгори паси пардагиаш бошад, ҳеҷ маълумоте вуҷуд надорад. ташаккур ки бо мо ҳамроҳ будед. бо шумо будам Саид Мухтори Саиданвар. ба канали Биография филм обуна шавед ва аз рӯзгори дигари ҳунармандони кишвар бохабар гардед. хайр.